дар видеои имрӯза хонаҳои фурӯшӣ, заминҳои фурӯшӣ ва мошинаҳои фурӯшӣ ва хонаҳои арзон дар ҳамин видео ҳастанд. Барои дастгирӣ мо дар видео лайк монед. Мо видеоро сар мекунем. Рафтем. рақамҳои ман дар рӯи экрани шумо ва дар поёни видео. Агар шумо хонаи фурӯшӣ ё замини фурӯшӣ дошта бошед, дар ватсаби ман ё вайбери ман равон кунед. Мо бепул реклама мекунем. Бепул. кадоме ки дар канали мо бори аввал аст, ҳатман дар канал обуна шавед ва колоколчика бижиқед, то ки аз наворҳои нави мо бехабар намонед. видеонаворро сар мекунем ай хонаҳои фурӯшӣ. видеоро то охир тамошо кунед ва бохабар мешавед ай нархҳои хонаҳои фурӯшие ки дар Тоҷикистон мебошанд. Якум хонаи фурӯшии мо дар шаҳри Ваҳдат, ҷамоати Чорсуз. 8 сотиқ заминай временка дора. Як подвал, ошхона, алохона, ҳоҷатхона дора. Як оғили 10 метра ҳам дора. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. мактаб дар наздикиш аст. нархаш 270,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. ватсап, имо ҳастай. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария бинависед. касе ки дар канали мо то ҳозира обуна шуда нестанд, ҳатман дар канал обуна шавед, видеоро тамошо кунед. як рӯз пас ё ду рӯз пас видеои нави хонаҳои фурӯшӣ мешавад. ҳатман дар канал обуна шавед. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Ёвон. 4.5 сотиқ замин, 2 дар хона ҳаст. бо калидорош. ҳаммом дар дохили хона аст. хона без ремонт, коробка аст. гирдаш маҳкам аст. дар наздикӣ рӯи калон. мактаб дар наздикиш аст. нархаш 150,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. ба квартира алишам мешавад. духонага ё сехонага бошад. касе харидори аниқ аст, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. ватсап, имо ҳастай. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ, дар пушти мактаби 19. масҷид, балниса, бозорча дар наздикиш аст. 4 сотиқ замин, 3 дар хона, ҳаммом, кухни дар дохили хона аст. хона без ремонт. шароити зиндагӣ кардан дорад. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш $25,000. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. дӯстони азиз, дастгирӣ кардани моро фаромӯш накунед. дар видеонавор лайк бигузоред ва фикротонро дар комментария бинависед. замини фурӯшӣ дар шаҳри Ҳисор, деҳаи Уртабуз. 6 сотиқ заминай. документош 100% аст. сертификат дора. об ва светаш дар наздикиш аст. нархаш 30,000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. ҷош ҷои беҳтарин аст. агар ки шумо харидори аниқ бошед, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо.
занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. WhatsApp ҳастай. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Душанбе, райони Чорбоғ. хона деэтажай, 8 сотиқ замин, 8 дар хона ҳаст. баня, кухни дар дохили хона аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. ҷош ҷои беҳтарин аст. нархаш 300 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, савдо ҳам карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар ноҳияи Данғара, ҷамоати Лолазор. 8 сотиқ заминай, 2 дар хона ҳаст. баня, кухни, ошхона ҳаст. об ва светаш пастайна мебошад. документош 100% аст. аз роҳи калон то хонара 150 метр. нархаш 70 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. мо мегузарем ба дигар хонаҳои фурӯшӣ. хонаи фурӯшӣ дар шаҳри Ваҳдат, деҳаи Тангаӣ. 4 сотиқ заминай, 2 дар хона, 1 калидор, ҳаммомаш дар дохили хона аст. газхона, ошхона ва ҳоҷатхона дора. бо 3 хона, 1 кухни, 1 баняш бетониш рехтагӣ тайёр. гирдаш маҳкам аст. об ва светаш ҳаст. документош 100% аст. нархаш 150 000 сомон. бо савдо карда мешавад. варианти алишиам ҳастай. ба квартира. касе хоҳишмандай, рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби хона дастрас кунед. WhatsApp имо ҳастай. мошини фурӯшӣ Opel Astra F. соли бароришаш 97. объём мотор 1.8. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш хачбек. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад дар шаҳри Душанбе. састаяниш 100% аст. 1 сола документ дорад. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 32 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо барои тамос дар рӯи экрани шумо. занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. мошини фурӯшӣ Opel Vectra. соли бароришаш 98. объём мотор 1.6. сӯзишворияш газ ва бензин. коробка передач механик. кузаш седан. мошин дар ҳолати хуби техникӣ қарор дорад. 1 сола документ дорад. мошин састаяниш 100% аст. кондитсионер дорад. мошина срочно фурӯхта мешавад. нархаш 29 000 сомон. агар ки харидори аниқ бошад, бо савдо карда мешавад. рақамҳо
барои тамос дар рӯи экрани шумо занг занед бо маълумоти бештарро аз соҳиби мошин дастрас кунед. дӯстони азиз, видеои мо ба охир расид. агар шумо лайк мондаги набошед, ҳатман дар видео лайк монед ва фикротона дар комментария бинависед. агар тавонед видеоро поделиться кунед. пешакӣ ҳазор раҳмат. хай дӯстони азиз, ҳама каса саломат бошед. аллоҳ мададгори ҳамаи шумо бошад. хай дӯстони азиз, то видеоҳои оянда. хай.